салом алейкум, мардуми шарифи Тоҷикистон. Умедворам хуб ҳастед. Дар як соли охир политикои Америка хуни 32,000 мардуми бегуноҳи Ғазаро резонд. Ба ном мухолифи тоҷик ранги дига политикои дига давлат набромадан мардуми Ғазаи бечораро дастгирӣ кунад. Имрӯз клоунои Тоҷикистон ман имина Муҳаммад Иқболи Садриддин ва Муҳиддини Кабири клоуна дар назар дорам. Дар байни 2 рӯз 8 видео кардагӣ ҳастанд ва дастгирӣ мекунанд оппозитсияи Сурияро. Оппозитсияи Сурия аз статкаи давлати исломӣ ба ном исломӣ бигем хато намекунем. ИГИЛ запрещено дар Российской Федерация и дар Ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз баромада дастгирӣ карданд. ҳамватанони азиз, барои Турсия мехоҳам як 2 минута гап занам. Турсия як решаи НАТО аст, як клоуни бели дом аст. Старик дар байни 10 соли охир барои турбаи газе ки мехоҳад через Сурия Европа гузаронад, даҳо миллион мардуми бегуноҳи мусулмона хуншо резонданд. Сурия, Ироқ, Ливия ҳамаш имина барои гузарондани газ ба Европа аст. Имина Турсия дар инҷа гунаҳгор аст. Мардуми шарифи Тоҷикистон, ба ном мухолифи тоҷик як решаи давлати исломӣ ИГИЛ, чӣ ки Российская Федератсия ин клоунои такаришора ранги крисано пӯчон кард, запрещено ҳастанд дар Россияи Федератсия дар Ҷумҳурии Тоҷикистон. Ман аз худам боварӣ дорам ки ин клоуное ки ҳоз биромагӣ ҳастанд, Россияи Федератсия ёшона нобуд мекунад. Як фикр кунед ҳамватанони азиз, ба ном мухолифи тоҷик ки ҳастанд? Ба ном мухолифи тоҷик ин клоунои бели дом ҳастанд. ҳеҷ вақт оромии миллати тоҷикро намехостанд, ин намехоҳанд. фикр кунед то. имрӯз рӯзе ҳаст ки мо бояд дӯст ва душман бояд фарқ кунем. агар инҳо ҳақ мебуданд, мусулмон мебуданд, як бор барои мардуми Ғаза мебаромаданд гап мезаданд. даҳани хушон баромад ки агар мо бобурои гап занем, моро дар сармон халта мекашонанд, Ҷумҳурии Тоҷикистон роҳимон мекунанд. имрӯз барои чӣ? барои Сурия гап мезананд. барои ки додамшон як $2 хай Муҳаммад Иқболи Садриддин маълум ай, худаш мегӯяд ки ман журналистам. Журналист ба гуфтаи велик человек Сталин, як проститутка одам мешавад журналист. пулиш бите бигӯ пишти и давлата бигӣ, пиштам давлата мегирад. пулиш бите бигӯ зидди давлат гап зад, зидди давлат гап мезанад. барои ҳамон дӯстони азиз, як ҷоя шида зидди астаткаи ба ном давлати исломӣ ИГИЛ запрещено дар Россияи Федератсия и дар Ҷумҳурии Тоҷикистон бояд барои хуб бурдан дар кор аст. нигоҳ кунед экономияи Сурияро, Ироқа, Багдада чӣ кор карданд? 100 сола ба гуфтаи он Ливия ки тамоми чӣ бепул буд, 100 сола экономияшо бардошта наметавонад. марг ба шумо, ба ном мухолифи тоҷик. клоун будем, клоун мемонед. шуморо истифодаатон бурдестанд. чӣ хеле ки Муҳаммад Иқболи Садриддин беномус худат гуфтӣ ки Додоҷон Атабулоев бас ки ту наски диридагӣ шидӣ, тура Европа истифодаат бурд, ту бояд бас кунӣ, дар шабакаҳои иҷтимоӣ бояд баромад накунӣ. намеш уже маълум буд шумо ки ҳастед. ба ном мухолифи тоҷик. марг ба шумо, миллатфурӯшо, динфурӯшо. як ҷаҳон ташаккур ҳамватанони азиз.